Дуруд арз мекунем, дӯстони азизу арҷуманд. Имрӯз як ҷомаи хосро ба бар кардам. Воқеан, ин ҷомаро вақте ки ба бар кардам, ҳис кардам, ки ҷисми ман роҳат мекунад. Ва имрӯз атрофи як ҳунаре ҳарф хоҳем зад, ки воқеан нодир аст дар Тоҷикистон, на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар ҷаҳон. Ин ҳам бошад ҳунари читгарӣ аст, ки бо ранҷи дастони ҳунармандон офарида мешавад ва хеле нақшу нигори зебову беҳамто дорад. Мо дар хонадони як нафар ҳунарманди машҳури Тоҷикистон дар шаҳри Истаравшан, Мирамин Саидов, қарор дорем. Моро ба меҳмонӣ даъват карданд ва дар ҳалқаи ақрабои эшон имрӯз нишастем ва дар барномаи Ганҷур атрофи ҳунари нодири читгарӣ суҳбат хоҳем кард. Сипос, ки моро даъват кардед. Хуб, биёед, сараввал барои мо бигӯед, ки ин ҳунар аз кадом пишт ба шумо омад, чӣ гуна ба шумо интиқол ёфт ва чӣ гуна шумо ба фарзандону набираҳои худ онро интиқол медиҳед? Ин касби читгарӣ яке аз касбҳои қадимаи мардуми тоҷик будагӣ. Пештар матоъҳои гуногуни нақшу нигор дошта набудагӣ. Дар ҳамаи шаҳрҳои қадима авлоди читгарон будагӣ. Онҳо ба ҳамин омода кардани нақшу нигор дар матоъҳои пахтагӣ ҳамин корро мекардагӣ. Аз он ҷумла дар қатори ҳамон ҳунармандон бобою бобокалону бобокалонҳои моонам ҳамин авлоди читгаро будагӣ, ҳамин касб кати машғул будагӣ ва ба мардум хизмат мекардагӣ, ҳамин касба ба мардум пешниҳод мекардагӣ, матоъҳои гуногун нақш кардагӣ. Шумо ҳамин касбро аз падаратон омӯхтед. Як каме дар бораи падаратон ҳарф занед. Чӣ гуна қаду қомат доштанд, чӣ гуна мард буданд, чӣ гуна ба шумо интиқол доданд? Усто Миршарофи читгар якҷоя бо бобому бобокалонам кор кардагӣ. Охирон давре ки ҳамин падарам кор кардадам, то солҳои 60-ум, 1960, то ҳамин солҳои ҳамин касби читгарӣ машғул будагӣ. Чунки ҳамон вақт ба дар ҳамин як тарафҳои Кӯҳистон як чунон маҳалҳою қишлоқҳое будагӣ, ки то ҳамин авраю астари кӯрпаша аз ҳамин читгарӣ накунад, дигар духтар намедодагӣ. Як мӯсафед будагӣ, ҳамунҷо мо майд як будем, меомадам, ҳамин падарам ба фармоиш мекардам ҳамин астару авраи кӯрпачая. Ва одам як одами мӯсафеди нуронии аҷоиб буданд. Почикшон ба кафши чӯбин кити меомаданд. Мо ҳамин чиза дидаги чашмомо кити солҳои баъди 60, аниқ вақташ эсам не. Баъд ҳамин ки вақте ки матоъҳои чизо вай шуд, дигар талабот ки дар бозор намонд, ин касб авлоди читгарон, читгарҳо, ҳунармандони читгар, мисол, дар як худи Истаравшан якчанд оилаҳо будагӣ. Як Даврози Боло гузари, Даврози Боло мегӯем, инҷо ба як оилаи дигари миробити читгар мегуфтагӣ ва ё зиндагӣ мекардагӣ, чанд додаро будагӣ. Ва ё бо мисол Исфараба будагӣ, Конибодом будагӣ, Хуҷанда будагӣ, Самарқанд, Бухоро, Ҳисор, ҳаме ҳамин ҷоҳо читгаро зиндагӣ мекардагӣ. Баъд аз он ки талабот нашуд, ҳамаи читгаро ин аз касба партофта рафтагӣ. Яъне рӯи кор омадани технологияи нав ва фабрикаҳо, ки масалан ҳамин гуна матоъҳоро рангу нақшҳои гуногуни масалан сунъӣ кати мебароварданд, ин гуна ҳунарҳои нодирро аз байн бурданд. Ва бигӯед, ки шумо чӣ гуна ба ин касб даст задед? Акун вақте ки ҳамин ҳунармандҳо бас карданд, баъд намояндаҳои бисёр осорхонаҳо омада, аз байни аз ҳунармандо асбобошоно гирон рафтагӣ, харидагӣ, мондагӣ ё ҳамин хел баъзи дигар ҳамаи қолибҳои чӯбин, ҳамин қолибҳое ки нақш мепартоем, ҳама дар чӯб кандакорӣ кардагӣ. Ҳамин ин чӯбҳои ҳастанд, нок, гелос, чӯбҳои мустаҳкам. Падарам мегуфт, ки ҳамин рангу ҳамин қолибҳоя тилло метиҳам, гӯядам, нате, ин як рӯз дар кор мешавад, гуфтагӣ. Ҳамин ки падарам ҳамин қолибҳои сахт кара мондам, истодагӣ. Як вақтҳо мешавад, ки аз Институти этнографии ба номи Аҳмади Дониши Душанбе, Академияи фанҳои Тоҷикистон, як рӯстанак мебиёд, Мизурнова гуфтагӣ, ҳоле ҳам эсамбай. Ҳамон тамоми Бухоро, Самарқанд, Хуҷанд, Конибодом, Исфара ҳама ҷоҳое мековад ҳамин читгаро. Яке кани ҷо ба ҳамин читгар намеёвад. Баъд ҳамин гузари мо ки мо аслан гузари тал даҳани дарвоза мегӯем, авлодомо ҳамашон ҳамунҷо гузаштагӣ. Ҳамунҷо ҳам ту гузаштосагӣ як мӯсафеди ҳамсарам ҳамунҷо шиштагӣ будагӣ. Чанд каса пурсида омадагӣ, ҳеч ки намедонем читгаро. Баъд ҳамин мӯсафеда мепурсанд ки бобо, урус мепурсанд ки бобо гиҷо ба ҳамин читгаро. Ахирон вақт ман падарам нишон медод даромад. Ҳамин одам ахирон вақт кор мекард, ҳозир намедонам медонад ми неми. Омада медарод хона ба як уруси хушчақчаки заифи хуб буд. Мо майда будем. Баъд падарам гиҷо будиам мебиём, суҳбат мекунад, баъд мегӯяд ки усто ҳамин корро як бор аннав кунед, мо нависта гирим, вай кунем. Ҳамон занакак ҳами падарам баъд корро сар кардан, худаш карбос ёфта омад аз гиҷоҳо, аз текстилҳои Душанбе. Баъд падарам корро сар кардан, ҳар як амалиёташонро ҳамаша навист, чӣ хел кор мекунам. Қариб як моҳ ҳамин дар хонаи шумо буд. Рӯз мебиёд, шаб ба меҳмонхона, рӯз мебиёд. Ин укоҳом ҳамашон маҷак буданд. Шумо чанд сол доштед? Он вақт ман ҳамин синфҳои 6 ё 7 будам. Ҳар як короме навист, баъд якта ҳамон вай ба як гала кора кардану падарам як 7-8 намуди кора ташкил карда додан, ахир ҳамаша гирифту ман гуфт ина бурда гуфт музеи Душанбе метиҳам. Рафт. Ҳамин ки як ма гузашта буд ки поштакти як квитансия омад, пул. Падарам ҳайрон шудан. Аку рафта пошта пошталёна он вақт мекишонд, гуфт ки амак ин пула рафта нагиред, ин гашта мебурад, сони соҳибаш ба гашта равад бо ковковак мешаду ҳамина гром монед гуфтаги. Сон рафта падарам пошта пула гирифта омадан. Як пули калон накун. Хай барои ҳунарманд баъд модарам ба раҳмати ба як вай ба печондену латтаби ина як сандуқ ба мо ин пули давлат ин хато шуда омадагӣ, як пули вая пули каса ё давлата дандонашай. Ин як рӯз ином соҳибаш мепурсад, агар ноҳақ бошад дандон мегазад гуфта мемонанд. Баъд як ду ҳафтааш буд ки ҳамин занак мебиёд, мебиёд мешинад, худи нақш шудагӣ дия худ як дӯсти наздик бо ин мешинад. Падарам ҳам одами хушчақчақ будан, раҳмати хандоханди урусиям нағз медонистанд. Хандохандии кара мешинанд. Сони ақваш сумкаш як коғоз меорад, усто ҳа деньги получили, маблаға гирифтид мегӯянд. Дадам мегӯянд ки ҳа гирифтам. Ну как, чӣ хел? Чё-то там ошибочно мегӯянд. Почему ошибка мегӯянд? Ки чё-то много мегӯянд. Мегӯянд нет, усто, вот решение художественной комиссии. Гурӯҳи ҳамон вақт ба экспертҳо будиам, нарх мемондиам. Ҳамон қарорҳое нишон медиҳад. Модарам мегӯянд ки вай пула бирор. Модарам оварда мемонанд, мекшон, инам пула мондагӣ падарам ин ҳама хел бисёр. Не, ин ҳамаш ман коғазаш, ҳамаш пули худатон. Ҳаққу ҳалол меҳнат кардагӣ, ин музей барои музей харид кардан гуфта. Ҳамон вақт сар карда сони падарам бо оянда даркор мешавад гуфта гаштами асбобҳои ҳамаша тоза карди, вай карди. Баъд ҳамаомоя омӯзондан ки бо як рӯз даркор мешавад, мана даркор шуд. Ки кам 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 ҳам вақтҳо бо Андалеб буд, Бӯстон гуфтани ваё. Бӯстонҳо ба иштирок кардем. Чӣ унҷоҳо ба бо муваффақият гузашт, чандта намоишҳо ба иштирок кардем. Шумо оҳиста оҳиста аз падаратон омӯхтед? Ҳамон вақт ман падарам, ман ба додарам Азизҷон, додарам Маъруфҷон, додарам Шукрҷон буд ва ҳама мо ба хуб ин бачаҳои ҷавонро муаррифӣ кунед барои мо. Инҷа ба ино ду додарам. Инам писарчи додари хурдим Шарафҷон ва ин наберам. Ин писари калоним Илҳомҷон, ин писари хурдим Илёсҷон. Билолҷон ҳам балад аст? Яъне инам ҳамин кор кунем, агар фақат пешам намеҷумад. Хаёлаш ки фақат ду чишмаш кор ба. Ягон рав як чағз биё гӯям, ман намегӯяд. Ман ёд гирам мегӯяд. Якум намоиши калоне ки баъд аз сулҳу осоиштагии тоҷикҳо Душанбе ба барпо гардид, як барномаи калони Аржанг шуд. Аржанг. Шумо хабаротон будагист. Ҳам барномаи калони Аржанг ба даъват карданд. Якум намоиши калон рафта онҷо ба намоиш додем. Хушбахтона барои ҳамаи ҳунармандон ин як такони бузург. Солҳои ҳунарҳои мардумию сайёҳӣ тасдиқ кардан, эълон кардан. Ин ҳунармандои бисёр ҳамин рӯҳбаланд кард. Бо ҳам касбомо гашта бо абудашам бисёр тараққӣ кард рафт. Хуб, ҳамин қолабҳое ки ҳоло инҷо ҳаст, гуфтед аз бобоятон мерос мондааст ва дар баробари оне ки як масалан кори ҳунарӣ ҳастанд, хеле нақшҳои зарифу зебо доранд, инҳо як моли таърих ҳам ҳастанд. Шояд ки аз 100 сол зиёд умр дошта бошанд. Ака як чиз ҳамин қайд кунам ки ҳамин нақшу нигоре ки мо матоба мегузаронем, ҳамаш нақшу нигорҳои аз табиат гирифта шудагӣ, растанию сони нақшу нигорҳои геометрию нақшу нигорҳои мисол офтобу маҳтобу аслан ҳамин хел. Ягон сурати мисол ҷондор акун аз қадим моон ба вай шуда ки ҳамин накардан дар кор гуфта. Ҳамин гуна як анъана буд дар миёни ҳунармандон ки ҳеҷ вақт расми масалан ҳайвоноту расми ҷондорро тасвир намекарданд. Акун ҳозир ҳамин қадар абобои бобокалономо нақшҳои гуногун ҳол боло сандуқҳо пур яшико. Ҳамин қадар бисёр ки ҳоҷати моҳон ба баъзе одамо савол метиҳанд ки усто, худатонам ягон нақш офаридосид мегуфта. Ман мегӯям агар ман ҳоле ҳам нақшҳои будагия як бор ҳамаша истифода барам, ҳоле ҳамаша истифода бурда тонистагиҳомо не, чунки ҳамин нақшҳои ҳар хел композитсия кардан гирид, нақшҳои гуногун пайдо шудан мегирад. Ҳоле мо ҳамин нақше ки падарамо, бобоҳомо, бобокалономо мондагӣ, ҳамаша имконияти композитсия кардан тамом накардем ҳоле кардан. Яъне ҳоле тамом нашуд? Нашуд аз ҳоле. Гап кор меҳнат кардан ба. Бале. Ва ин ҳамин ҷомае ки ҳоло ман ба бар кардам, ҷомаи пахтагӣ аст. Ҳамин матое ки шумо истифода мебаред, нақш мезанед дар болаш, матои пахтагӣ аст. Пахтагӣ, бале. Хеле роҳат аст пӯшидан. Хеле ҳис мекунам ки танаи ман нафас мекашад бо ин ва бо ҳамин мато. Мо ҳам мехоҳем ҳамин нақшҳои либосҳои қадимая чӣ хел мекарданд барқарор кунем, лекин ҳамун мутаассифона мо ба ҳамун муаммош ҳамун дӯзондани ҳамун либос чӣ ки бошад тарроҳа кораш дигар, кори моҳон дигар. Инак ҳозир чӣ хел ки ҳамун занҳои худомо дӯхтагӣ, набераҳом ё мисол мактабхон будану ҳамун дарсҳои меҳнат ба ёд гирифтагӣ, мошина ё вай ба ёд гирифтагӣ, ҳамуно дӯхтам ки мисол талаботи мӯди ҳозира ба ҷавоб дода наметавонад, лекин либосҳои қадимаи бо занонаи дигарша барқарор кунем мегӯем, ки ба вақт дар кор. Шумо гуфтед солҳое ки шумо хурд будед, мардум курпачаву масалан астари кӯрпа, аври кӯрпа, дастархон, ҳамаашро аз ҳамин чиз омода мекарданд. Хонаи шумо ҳамин гуна буд? Буд, ҳамин хел буд. Ва инҷо шумо масалан пӯсти анорро гузоштед. Инам пӯсти анор аст? Не, вай ранги сурх. Пӯсти анор анаваяш. Ин пӯсти анор. Ин пӯсти анор. Инам пӯсти анор. Шумо инро хока тайёр мекунед? Бале. Хуб, барои чӣ ино ин гуна? Ин пӯсти анор акам инҷа эътибор дода бошед, агар ранги сурхаю ҳамин рангҳои сурх ки инҷо ҳаст, майнаш ранги сиёҳ ҳасту баъд тагаш ранги на сурх, на сафед гӯем. Ҳамин ранги сиёҳи мо ҳамин анор тайёр мекунем. Аз пӯсти анор ранги сиёҳ мешавад. Ҳам пӯсти анор, баъд бо дигар растаниҳоям ҳай ки вай ҳамаша чӣ растаниҳо истифода мебаред? Инҷа ба мошам истифода мебарем, баъд оҳана истифода мебарем. Оҳана чӣ гуна истифода мебаред? Занги оҳан? Не, худи оҳана мепартоем, як хумои махсуса, хумо мо ай ранг тайёр мекардем. Ҳамба ҳамаша андохта, аввал ҷӯшонда, баъд ҳамба андохта як 40 рӯз, 50 рӯз офтоби тез ё ҷои гарм мемонем ва тайёр ранги сиёҳ тайёр мешавад. Баъд ин ранги сиёҳи матоҳои аввал як махсус анорпӯст бо як маҳлул тайёр карда, ҳамба андохта меҷӯшонем, баъд гирифта нақш партоем, ки ранги сиёҳ мешавад. Агар ҳамун маҳлул ба ина тар накардагӣ бошед, ҳамун ҳисоби ранги тайёр кардагӣ дигар матои оддӣ ба молидага худи об бо ин дида намешавад. Ин ба сип сиёҳ мешавад. Ранги сурха як дар байни тогзорҳои мо як растании рӯян гуфтагӣ ҳаст. Рӯян, рӯян, бале. Ҳамин рӯян гуфтани растани ҳаст, ҳамин рӯян, ҳамин решаи ҳамин рӯян ҳамин. Ина вақте дар об тар мекунӣ ранги сурхаш берун мебарад. Инам кӯфта, орд бо ин инам хокаи ҳамун аст. Кӯфта вай мекунем, баъд ҳамин ҷое ки сурх шуданаш дар кор, ҳамун як бо маҳлул тайёр карда, ҳамин ҷавоба мемолем. Ман хеле ман зангорча мешавад. Ин ҳозир ранг дег ба андохта наҷӯшондагӣ ранг ин. Инаш ҷӯшондагӣ. Инаш ҷӯшондагӣ. Ман дидед мӯйқалам кити ҳамин ҷавоби молида. Бо мӯйқалам масалан нақшҳои вайш. Мӯйқалам аку пештар чӣ хел будаги? Як чӯпчака мегирифтаги, нӯгаш пахта мепечондаги, ҳамун кити мемолидаги. Ҳозир мӯйқаламҳои ҳозир як мӯйқалами муосир ҳамунам бо ҳамаш намешавад, баъзе як сахттараш ҳай ҳамун хелаш мешавад. Аку ҳамун кити мӯйқалам кити ҳамин ҷавоби мемолид, дидед? Ин нақшҳои чӣ гуна? Аку баъзе майнош қолибоя қолиби очабача мегӯянд. Ҳамин баъдиш ба кандакорӣ кардагӣ. Ина мисол дар ранг тар мекунед? Инҷа мисол як вай мешавад, тағора, рӯш ба ранг, ҳам тағора ба тар кара монда мезанем мисол. Яъне баъд қолаб ама ранги сиёҳ, ҳамин ранги сиёҳ пайдо мешавад. Умуман дар кулли дунё ман фикр мекунам ки ягона оилае ки ҳоло ба кори читгарӣ машғул аст, оилаи шумо аст. Бале, читгарӣ мисол дар Ҳиндустон ҳам ҳай тараққӣ кардагӣ. Лекин ман мисолам Ҳиндустон бам сафар кардагӣ, намоишҳо ба кориаму ҳунармандои Ҳиндустонро дидагӣ, тарзи кори ва ё дигар хел. Яъне тарзи кори тоҷикона дигар? Яъне мон дигар хел. Ва ё мисол услуби корашон ва индиго истифода мебаранду дигару дигару. Чанд нафар дар хонаи шумо ин корро анҷом дода метавонанд? Ҳозир ҳамаашон метавонанд. Занҳоям метавонанд? Яке аз ҳамин падарам ба вақтҳое кор мекунанд, ҳама одами вай модарам буда, ки ёрдамчии наздик. Чӣ хотираҳо доред аз модаратон, аз корҳои ҳунарие ки мекарданд? Модарам бисёри бобою бобокалонам ёрдамчӣ будагидия. Баъзе ҳолатҳое мешуд, ки падарам аз модарам мепурсиданд, ки ҳамин ранга чӣ хел тайёр кунам, инаш ба чӣ хел, аз ин ранг чӣ хел чақа андозам, ин аку чӣ хел меъёраша чӣ хел кунам. Гуфта мегуфтам, модарам медонистанд, инаша ин хел кунед, инаша ин хел кунед, гуфта мегуфтанд. Мисол катоб мегӯем, ранги сиёҳ, ҳамуна чақадар ҷӯшонда наша. Бисёре барои ранг тайёр кардан вақташ занҳо ҷӯшондан ҳамунаш бе эътибор метиҳанд, ҳамуна аз паи кор ҳамуно мешаванд. Модаратон чӣ гуна хизоҳо мепухтанд? Фурқатҷон, саволи аҷоиб додед дар бораи таомҳои модаромо. Пештар як анъана буд, ҳар хонадон нон мепухт. Нон пухтотиён якум аввал як лочира гуфтаги чиз буд. Ҳамин танӯрро мечаспондану ҳам ту канда ҳама як тез медоданд ва як нони бамазза буд. Баъди вай нони хонагӣ мепухтанд, дуюм ҳамун як танӯр. Ҳамин чиз ҳозир аз байн рафтагидия. Ҳозир якинта ёшоба лочира гӯяде ки намедонад ин чӣ. Мо хотиром мондагӣ, ҳозир ҳозира оилаомо ё ва ё акун нагуфтим, аммо тайёр карда наметавонам мумкин. Ин мақсади гап. Яке аз анъанаҳои аҷоиб. Сони як нонварамак гуфтаги чиз буд. Яъне ҳамин дастгирии падару модар буд ва ҳамин масалан ояндабинии падари шумо буд, ки ҳамин касб аз миён нарафт. Албатта. Ва хушбахтона имрӯз бо ифтихор гуфта метавонем, ки Тоҷикистон ватани читгарӣ аст. Тоҷикистон яке аз кишварҳои пешсаф дар арсаи дунё бо офаридани ҳамин гуна ҳунар аст. Ва ҳамин ҳунар боис шуд, ки шумо масалан сафарҳои хориҷа дошта бошед, ба Аврупову Амрикову ба тамоми дунё сафар кунед ва масалан ҳунари суннатии тоҷикро ба дунё муаррифӣ кунед. Аз куҷо шуд сафар, аз куҷо шурӯъ шуд сафарҳои шумо? Ба куҷоҳо шуморо даъват карданд? Хайр, сафарҳои аввали мо аз Федератсияи Россия сар шуд. Ҳамроҳи падарам рафтам унҷо, ба падарам чандин бор ҳамун ВДНХи СССР медали тилло гирифтагӣ. Баъди вай ман чандин давлатҳои Европа ба. Аз кадом солҳо, вақти замони истиқлолият? Баъд аз баъди сафарҳои хориҷиҳо аз даври соҳиби истиқлолии Тоҷикистон шуд. Бо падаратон мерафтед? Не, он вақт ба падарам аллакай сину солашон барҷо монда буданд. Дар замони истиқлолият аз кадом кишвар шурӯъ кардед сафар кардан? Ба кадом кишварҳо рафтед? Баъди ваям аввал якчанд бор Россия рафтем, Қазоқистон рафтем, Ӯзбекистон рафтем. Баъди вай Франсия рафтем, Италия рафтем, Германия рафтем. Ин тараф давлатҳои араб рафтем, чандин та Ҳиндистон рафтем. Дар вақте ман наметавонам, додарам рафтагӣ чандин давлатҳо ба фестивалҳо, дар озмунҳои байналмилалӣ зиёд иштирок кардед. Кадомаш мешавад бигӯед, ки куҷоҳо ҷоизаҳо гирифтед? Охирон меша гӯӣ макун, инҷа ба мисол намоишу ин диплому ва ё бисёрро 2 сол пеш Марғелон ба фестивали байналхалқӣ шуда гузашт. Пешниҳод кардам, манам онҷа рафта иштирок кардем. Дар байни номинатсияи ҳунарҳои қадимаю нигоҳ доштани ҳунарҳои қадима ва читгарӣ ҳамин ҷои якума муяссар шуд, ки ба ман доданд бо диплому тӯҳфаю мукофоту ҳамаш якҷоя. Ба ман муяссар шуд, ки дар байни чандин як 28 давлати дунё аз он ҷумла ҳамин номинатсияи мисол нигоҳ доштани касби қадима, ривоҷ равнақ доштани касби қадима ва читгарӣ аз он ҷумла ман ба муяссар шуд. Хуб, ҳоло мо дар як замоне қарор дорем, ки масалан табиат хароб мешавад ва масалан инсонҳо мо дигар либосҳои табииро камтар истифода мебарем, матоъҳои табиӣ камтар дар миёни мо аст. Вале оҳиста оҳиста масалан мардум аллакай дарк мекунанд, ки масалан матоъҳои табиӣ, нақшу нигори табиӣ арзишаш масалан дигаргуна аст, онҳо ба саломатии инсон манфиатбахш ҳастанд. Ҳамин гуна суҳбатҳо мешавад вақте ки ба сафарҳои хориҷа меравед, дар атрофи ин чизҳо ҳарф мезананд? Хориҷиҳо вақте фаҳмиданд, ки ранги табиӣ бисёр талабгори харидорӣ кардани ҳамин матоъ бисёр мешавад. Лекин дар республикаи моям ҳозир ҳамин чиз сар шуда истодааст. Чӣ хел? Як мисоли оддиш ҳамин, ки ба анъана даровардани либосҳои миллӣ. Ҳозир ҳамин масъала ба аз тарафи пешроҳо мо зиёд пешниҳодҳои нақш шуд, як дастгирӣ шудааст. Ҳамин чизам яке аз вақте либосҳои миллия аз ҳамон матоъҳои пахтагӣ мекунед, инам аллакай як намуди дидед, як чизе ки барои саломатӣ фоида шавад, аллакай ҳаминам як дастгирии анъанаи миллии мардумо мешавад. Инам як баи калон дастгирӣ. Оянда бовар дорем, ки ҳамин чизҳо тараққӣ карда равад, агар ҳамин нақш шавад дар кор. Хуб, ташаккури зиёд. Воқеан агар ман инҷо нишинам саволҳои зиёд додан гирам, фикр мекунам суҳбати мо поён намеёбад, чун хотираҳои хеле зиёд доред, хеле як ганҷинаи бебаҳои ҳунариро дар синаи худ ҳифз кардаед ва имрӯз онро ба наслҳо интиқол медиҳед. Ҳоло масалан хурдтарин набераи шумо аллакай аз технологияи омода кардани читгарӣ воқиф аст ва ин аз он дарак медиҳад, ки ин касби нодир аз миён намеравад, яъне аз насл ба насл дигар интиқол меёбад ва як ба қавли бренди тоҷикӣ мешавад. Манам Шарафҷон майдяк буду, айнам майда буд. Калон шавӣ чӣ мешавӣ гуфта қизиқ савол кардам. Ман читгар мешавам, ман читгар мешавам. Воқеан читгар шудам. Воқеан читгар шуд. Воқеан. Хаста набошед, ташаккури зиёд. Зинда бошед. Мо орзуи саломатии шумо дорем, орзуи онро дорем, ки ҳамин гуна масалан зебоӣ биёфаред, ҳамин гуна муаррифгари ҳунару фарҳанги миллати тоҷик дар расои байналмилалӣ бошед. Хаста набошед. Сипос ба кулли шумо, ки имрӯз дар бари мо будед ва воқеан ман лаззат бурдам аз он, ки имрӯз дар ҳалқаи шумо нишастам ва суҳбати самимӣ доштем. Сипоси фаровон. Хеле худомои хушбахт ҳис мекунем, ки апуштем касбо мо кадом даргоҳ ба наравем, хоҳ даргоҳи давлатӣ ва хоҳ даргоҳи мардум ба ҳамашон иззату ҳурмат мекунанд. Аз қафои чи? Аз қафои меҳнати ҳаволе, ки мо ҳамина кара мардуми тоҷика ҳунараша намоиш дода истодем. Мо айнам хеле шукр мекунем. Сипос, ташаккури зиёд. Ва дӯстони азиз, ҳамин ҷо ба интиҳои барномаи Ганҷу расидем. Мо ин барномаро аз шаҳри Истаравшан пешниҳоди шумо гардондем. Дар бораи ҳунари нодири читгарӣ суҳбат доштем ва мутмаинам, ки ин суҳбат, ин барнома барои шумо низ писанд омад. Ҳамеша дӯстдори фарҳанг, тамаддун ва миллати хеш бошед. Хайр, то дидори дигар.